ҳашарҳои дастаҷамона ва кӯрҳои ободониву созандагие ки дар деҳаи кӯҳистони ҷамъияти деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор ташкил карда шуд хеле муташаккилона гузашт. Сокинон субҳи барвақт баромада бо якҷоягӣ гирду атрофро аз партов тоза намуда роҳҳои байни деҳаро бетонпӯш мекунанд. сарҷамъии сокинон дар ҳашарҳои умумӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва бо азми қавӣ даст задан ба корҳои ободонии диёрашон шаҳодат аз он медиҳад ки пайваста дар талоши онанд ки диёри худро ободу зебо гардонанд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми сокинони деҳаи мо имрӯз баҳри ободонӣ саҳми худшонро мегузоранд. тамоми кӯчаву пасткӯчаҳо заҳбурҳо тоза карда мешавад ва имрӯз ҳар як сокини ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор аст, муаззаф аст ки баҳри ободии кишвар саҳми худро гузорад. ман ҳамчун сокини деҳа имрӯз дар ободии кишварам мехоҳам саҳми худро гузорам ва имрӯз ба ҳамагон маълум аст ки тибқи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаҳо корҳои ободонӣ рафта истодааст. имрӯз байни кӯчаҳо сангфарш карда шуда истодааст. байни кӯчаҳои марказӣ аз тарафи соҳибкорон қуму шағалу симент оварда тахту ҳамвор карда истодаанд ва инчунин як қатор корҳои ободонӣ низ дар нақша гирифта шудааст ки ин дар рӯзҳои наздик боз ин гуна ҳашарҳоро идома медиҳем. мо сокинони деҳаист ки ҷамъияти хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор кӯшиш ва ҳаракат мекунем ки баҳри созандагӣ баҳри ободии деҳаамон баҳри сазовор ҷашн гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми корҳои назаррасро ба анҷом расонем. қайд кардан ба маврид аст ки пештар дар ин деҳа бунгоҳи саломатӣ, кошонаи ҳузн, сартарошхона ва мағозаҳои хӯрокборӣ вуҷуд надошт. мардуми маҳал барои хизматрасонӣ то ба шаҳр мерафтанд. анакнун бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ дар ин ҷо як бунгоҳи тиббӣ ва дигар дуконҳои хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шудааст ки сокинон аз он истифода мебаранд. хулас баҳри ободиву созандагии маҳалли зист сокинони ин ҷо тасмим гирифтанд ки ҳар рӯзҳои истироҳат ҳашарҳо ташкил карда баҳри сарсабзии диёрашон ҳиссагузор бошанд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоотии Навид.